таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. самти мазкур мавриди таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати мамлакат қарор дошта, баҳри пешбурди он роҳбари давлат пайваста зимни мулоқотҳои хеш таъкид менамоянд. сабзавоткорӣ аз бахшҳои соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта истеҳсоли бардавом ва мунтазами он дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳмгузор аст. зеро таркиби хӯроки шабонарӯзаи инсонро бе сабзавот тасаввур кардан ғайриимкон аст. дар ҳар хонадони мардуми тоҷик сабзавоти тару тоза ва маҳсулоти сабзавотӣ дар шакли консерва, шарбат ва ғайра ба таври васеъ истифода мешавад. خیلی که اینا میبینید همین تخمی هایی که میبینید تخمی هندلک، خربوزه، تربوز با ما همین برنامه دسترس میکند با ما تامین میکند. ما همین چیزا رو میکوریم که اینا در یک نیولی همین هندلک 3 تا 4 تا هندلک علاقه پخته رسیده است و پیشکشی دسترخوانی مردم کرده میشود. помидор маводи ғизоӣ ва парҳезӣ буда он бештар дар шакли тару тоза ва коркардшуда истифода мешавад. дар таркиби помидор 93.5% об, 2.2, 3.5% қанд, 0.6% пайвастагиҳои азот, 0.3-0.6% кислотаҳои органикӣ, аминокислотаҳои ивазшаванда, витаминҳо ва микроэлементҳо, оҳан, ёд, кобалт ва ғайра мавҷуданд. бо сабзавоти тару тоза таъмин намудани аҳолӣ ва ғанӣ гардонидани бозори дохилии кишварамон яке аз вазифаҳои муҳими кишоварзон мебошад. дар Тоҷикистон вобаста ба имкониятҳои хуби иқлимӣ, имконияти хуби парваришу рӯёнидани ҳосили босифати фаровони сабзавот мавҷуд аст. бартарин помидори чери нисбат ба помидори муқаррарӣ дар он аст ки ин помидор бар касалои помидор ва ҳашаротҳо, махсусан ҳашароти ки солҳои охир дар Тоҷикистон паҳн шудааст, мури помидор ё тута абсолюта, тобовариаш якчанд маротиба баланд аст. таҷрибаҳои мо нишон дод ки агар помидори муқаррарӣ то 70-80% ниҳолҳо ва барг зиён биёвад аз мури помидор, зиёноварии ҳашароти мури помидор ба помидори чер қариб 60-70% камтар аст нисбат ба помидорҳои муқаррарӣ. маркази байналмилалии сабзавоткорӣ дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои маҳаллии ғайридавлатӣ, хоҷагиҳои деҳқонӣ ва институтҳои соҳавӣ баҳри самаранок истифода намудани имконияту захираҳо, истифодаи роҳу усулҳои самарабахши парвариши помидори чери ва рӯёнидани ҳосили фаровону дар ин замина таъмини талаботи бозори дохилӣ ҳамкорӣ менамояд. мо ина чери шинондем, помидори чери майдаакай ширинай, барои кӯдакоам, барои банка консерва кардандам хубай, ҳам ҳосилиш серҳосилай, назар ба ӯ помидоро бо пештар мепаза, ҳамира коридем. гармхонаҳо воситаи асосии истеҳсоли сабзавоти барвақтӣ буда баҳри мунтазам таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ хизмат менамояд. аз ин рӯ истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда дар ин соҳа амри зарурӣ ва саривақтӣ мебошад. лоиҳаи технологияҳои муҳими сабзавоткории ғизоноки Тоҷикистон ки аз ҷониби маркази байналмилалӣ роҳандозӣ гардидааст, дар роҳи истифодаи самарабахши имкониятҳои соҳаи кишоварзӣ саҳми созгор мегузорад. истифодаи роҳу усулҳои инноватсионӣ, захираву имкониятҳои маҳал, интихоби дурусти навъи дураганамоӣ вобаста ба шароити табиӣ ва бо ғизо таъмин намудану муҳофизати зироат омили асосии афзоиш додани истеҳсоли помидор ва ғанӣ намудани бозори дохилӣ маҳсуб мешавад. амалӣ шудани нақшаи маркази байналмилалии сабзавоткорӣ ки барои солҳои 2018-2020 пешбинӣ шудааст, бо кӯмаки молиявии Оҷонсии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ мегардад. мақсади лоиҳаи мазкур ҷорӣ намудани навгониҳо дар парвариши зироатҳои сабзавотӣ мебошад. ҳамзамон ҷалби занону бонувон ба парвариши зироати сабзавотӣ, истифодаи технологияҳои муосир дар коркард ва истеҳсоли он мебошад.
зеро истифодаи технологияи пешқадам барои парвариши навъҳои гуногуни сабзавот ба на бардоштани ҳосилнокии помидор ба гуфти коршиносони соҳа саҳми арзанда дорад. аз ҷониби дигар хоҷагидорон ва занону бонувони ҷалб гардида бо ин васила таҷрибаи пешқадами технологияи парвариши зироатро аз худ карда донишу малакаашонро такмил медиҳанд. чунин тадбирҳо баҳри хубтару беҳтар истифода бурдани имконияту захираҳои мавҷуда ба ном бардоштани ҳосилнокии гармхонаҳою заминҳои назди ҳавлигӣ ва майдонҳои кишт мусоидат менамояд. дар ҳамин 0.5 яъне 0.5 сотих мо 1200 ниҳол шинудем. хоб ҳосилноки ин бисёр ҳам хуб нисбати помидорое ки калон ҳастанд ин хубтар ва то 4 метр ҳаракат мекунад баландиш ва ҳосилноки хеле бисёр аст нисбати ва дигар помидор нарза аст ва талаботе ки мисол ҳоз талаб мекунанд ин хубтар ва сердила мебошад ва бозоргузар мебошад ва одамони мисол ҳастанд ки аз ин то ҳатто мураббоам тайёр мекунанд то моҳҳои сентябр чинда мешавад. ман нигоҳ кунед ҳозир ҳосил андохтааст мана гул кардааст ин гул бо ғура мешавад бо ҳамин хел то 4 метр 5 метр ин баланд рафтан мегирад ҳосил додан мегирад. помидори чери ё гелос помидор аз аввалҳои солҳои 1800 то замони мо парвариш карда мешавад ки ватани аслии он кишвари перу мебошад. дар аврупо помидори чери солҳост ки машҳур аст. дар тоҷикистон бошад ду намуди ин помидор, помидори навъи хуалин яъсу 21 ва навъи тайнан яъсу 19 аз Тайванд солҳои охир ба парвариши ин намуди помидор дар гармхонаҳо шурӯъ намуданд. меваи помидори чери вобаста ба навъҳои он аз 15 то 50 грамм вазн дошта ҳар як ниҳол зиёда аз 600 помидор мебандад. хусусияти асосии фарқкунандаи помидори чери аз помидори муқаррарӣ дар он мебошад ки дар таркибаш моддаҳои хушк ва қанд 2 маротиба зиёдтар мебошад. аз ин лиҳоз истеъмоли помидори чериро кӯдакон барои таъми ширинаш дӯст медоранд. ин намуди помидор барои тайёр намудани хӯришҳои гуногун, консерва, шарбат ва ҳатто барои хушк намудан мувофиқ мебошад. хусусияти хос ва бартарии ин намуди помидор аз помидори муқаррарӣ дар он мебошад ки бо вуҷуди дар ҳавои кушод ва муҳлати дароз нигоҳ доштанаш сифати худро гум наменамояд. таҷрибаҳои ба дастовардаи олимони маркази байналмилалии сабзавоткорӣ дар тоҷикистон нишон медиҳад ки навъҳои парваришшавандаи помидори чери дар тоҷикистон баъди ҷамъоварӣ то 20-21 рӯз дар ҳавои кушод ва зери соя нигоҳбин карда мешавад ва сифаташро гум намекунад. усули кишти помидори чери аз помидори муқаррарӣ ягон фарқият надорад ва онро метавон ҳам дар гармхона ва ҳам дар замини кушод парвариш кард. помидори чери аз сабаби муддати тӯлонӣ тару тоза ва сершарбат монданаш дар тарабхонаҳо васеъ истифода бурда мешавад. солҳои охир олимони маркази байналмилалии сабзавоткорӣ дар натиҷаи корҳои селексионӣ помидори чери ранги кабуд ва сиёҳро кор карда ба истеҳсолот ҷорӣ намуданд. махсусан нархи помидори чери ранги сиёҳ доштан нисбат ба дигар намудҳои помидор гаронтар мебошад. аз рӯи зиёдшавии консентратсияи таркиби помидори чери сиёҳ хусусиятҳои зерин дорад. дар табобати касалиҳои диабети қанд кӯмак мерасонад. масъунияти организми инсонро баланд менамояд. таъсири аниқи зидди бактериологӣ дорад. рагҳои хунгард, чашм ва фишори дохили чашмро мӯътадил мегардонад. дар организми инсон вайрон шудани мембранаҳои ҳуҷайраҳоро пешгирӣ мекунад ва ҳамчун антиоксидантаҳои пурқувват амал менамояд. истеъмоли барзиёди помидори чери боиси бартараф намудани норасоиҳои маводҳои фаъоли биологӣ, қанд, кислотаҳои органикӣ, аминокислотаҳо, витаминҳо ва микроэлементҳо дар организм мегардад. фаъолияти лоиҳаи технологияҳои муҳими сабзавоткории ғизонокии Тоҷикистон ки аз ҷониби маркази байналмилалии сабзавоткорӣ амалӣ мешавад, маҳз бо ҳамин мақсад нигаронида шудааст.